ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо равор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ кардам, ки мо ҷамъ кардем пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои карамода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навраста хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, замини фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор, хоб квартираи фурӯшӣ аз Вадаста ва хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Кӯлоб, хоб аз шаҳри Бохтар ва аз дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. Нархҳои имрӯза сар мешаванд аз 20 000 сомонӣ. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира, ки аз шаҳру ноҳияи Тоҷикистон роӣ кардагам. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира ки лозима мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. курси имрӯза 133 сомону 50 дирҳам навор расона мекунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, мо ба шумо тавсия метавем гурузаперовска ака Ёқубро. ин ака таҷрибаи 8 солаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, аэропортҳо, территорияи дачаҳо ва метроҳо ва дигар. дӯстони азиз, ба куҷое ки ба шумо лозим бошад, худашон бори шуморо омадан қабул мекунанд ва ба кило мекашанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо, ба территорияи шаҳри Бохтар, Данғара, Кӯлоб, Восей, Панҷ, Калхозобод, Уялӣ, Ғозималик, Вахш, обшин ба 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. хоб мошиношон мошинои насигаҳанд, чанд намуд контейн, чанд намуд камаз доранд ва инчунин мошини майдаам доранд, ки мошини майда кати борои шуморо рафта аз ҳамон пушти хонаатон худашон қабул мекунанд ва бори шуморо бо дили пур, бо соҳ саломат бурда мерасонанд. шумо агар ай канали номи аз канали мо гап занед, агар ба шумо скидка ва арзон мекунанд, айни ҳол дар Амазон скидка кардесанд. маромад ба шумо тавсия медиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад, ки ай Москва. хона замини калон, хонаи тайёр бо заминаш. хона қарор дорад дар Подмоскови, Орловская област, Благодат. ҳамин хел маълумото Московская област, ки Подмоскови, Орловская област, Благодат. 1 гектар замина мега соҳибаш, ки қариб ки як чанд дар хона дорад, замини ҳамвор барои мақсад, ки замини корамам ҳастай. барои кишти кор ҳамин хел чиён мешавад. об ва свет, газ хона дорад, об дар дурун ҳастай, газшам ҳастай, магазин, мактаб, чизои лозимӣ дар наздикиш. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи арзон 350 000 рубл, ки нархи арзон кати тақрибан зиёдтиш кати 1 гектар заминае. замини корам, замини киштикор ҳама чӣ мешавад. хоб ина рақамошон, якумаш рақамҳои Тисел, рақамҳои 70 рақамҳои Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои инашам ҳастай 60 рақамҳои дастӣ. ҳар рақамошро кор мекунам ва ҳар дашта WhatsApp, яъне ки ахири 60 WhatsApp дорад. ҳар дашта обшин дорам WhatsApp, ёки промои дар рақамошон занг занен, маълумотша гирем. нархаш бо рубл 350 000 рубл аст, ки бо муомила дорад. ҳезм пезм ҳама чиз захира кардагӣ, хона барои зиндагӣ мешавад, замини ҳамвор 1 гектар. маромад шахсоне ки аз территорияи Москва ки лозим бошад, занг занем, маълумотша гирем. Подмосковский, Орловская област, Благодат. ҳамин хел маълумото ина буда ҳуҷҷатҳои заминам буда. маромад вариантҳои бениҳоят арзон кати ҳастанд, ки метавонед занг занем, маълумотша гирем ва лайкотонро фаромӯш накунед гузорем ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстон, ки срочнай бо нархи арзон. замин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабузда. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки гирдванаш полни худ фундаментош рехтагӣ ҳастад ва боз санг шабинам хале чизом дорад. об свет аста, гирдванашда полни одамо зиндагӣ дорад. дар инҷа дута замин аста, якташ ҷои фурӯхтагӣ, яктагаш мондагӣ аста, ки срочнай ҷои хуба мега соҳибаш. нархаш мега 70 тай бо муомилаи хуб мешавад, яъне ки 70 000 сомонӣ аста бо муомила дорад. шаҳри Ҳисор, деҳа ёки ҷамоати Уртабуз, яъне ҷои ободӣ, ҷои хубуш, замини ҳамвор. якумаш рақамҳои 918 ахираш 30 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия промои кор мекунад. шахсоне ки мехарен метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурраша гиред. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, ки срочнай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар центри Ваҳдат, гардиши геолог да пеши магазини Ваҳдат дай. ҳамин хел маълумотҳо соҳибаш назад, срочнай ремонтои замонавӣ кати.
духонага квартира ҳастае ки дар 5 ошона қарор дорад. доми 9 ошона ҳастае ки 42 квадрати метре. боб свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. дӯстони азиз, доми 9 ҳастае ки мақсад ки корҳои фасадаш камтар як ду ҷош мондаги ҳастае. уже айни ҳол кадесиам хоб ремонтош ҳамаш аз 100% када метавонед. намихали ремонтае уже ҳамираи қагаш мондага ҳастае. намиҷаи нимихе ремонтае ҳамаш тайёр ҳастае. як ду ҷоша уже кадесиам. хоб дар пеши хона мақсад ки бозор, балниса, мағозаҳо ҳама чизои лозимӣ ҳастае. хона тайёра медоред, зиндагӣ мекунед. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ҳастае ки бо муомила мешавад. нархаш 220 бо савдо дорад. шаҳри ваҳдат центрда гардиши диалог пеши магазини ваҳдат дае. хоб шахсоне ки агар ягон нафаҳмида бошед хоҳи маълумотои бештаре набо шумо ҳамин рақамҳода занг занед. рақамҳои мегафона кор мекунанд. бо ҳамин рақамҳо маълумотои пурраша гиред. дар ҳамин рақамҳо бояд имом ҳам хеле чизам дошта бошад. яке аз ҳама хубаш дар рақамҳошон занг занед. маълумотои пурраро шумо да фаҳмода метавонам ва нархшам арзон мекунам. ва дӯстон азиз, шумо дам агарам халӣ квартираҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан боша маромад доред кунед, рекламаш мекунем. лайкотона гузоред, фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон. срочна қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар даҳана гуфтагӣ ҳастае соҳибш, яъне ки айцентри шаҳри Кӯлоб тақрибан 8-9 километр мега роҳ ҳастае. тақрибан 8 километре. шаҳри Кӯлоб мега дар даҳанада. айцентр 8 километр то хонара. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ҳастае дар пеши хона. фақат ки свеча мегзаред. хона камтар сохтумонош нопур ҳастае. рангу бор дига корош мондагии хона уже ҳама ҷош тайёр ҳастае. баъзе сохтумонош рангу бор дига корош мондагие. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ ки бо муомилаи хуб дорад ва якта баня веран подвалшам ҳастае. обуш мегад дар ҳавлӣ ҳастае. фақат свеча мегзаронӣ, документ пак мешавад, документошам ҳастае. шаҳри Кӯлоб, даҳана, айцентр 8 километр. хоб ин ҳамин лави роҳ даастае. обшам ҳастае. фақат свеча мегзаронӣ. боро маълумотоша агар нафаҳмида бошед бо занг занед шумо фаҳмода метиҳам. якумаш рақамҳои вавилон ахираш 82 дастӣ Тоҷикистон. дуюмаш рақамҳои Россия ки WhatsApp доранд ахираш 85. маълумотоне ки бо маърамат маълумотои пурра ва аниша аз худашон гиред ва нашоти сумош мега бо муомилаи хуб мекунем. аксаси ина бо занг занед маълумотша бо аз худашон гиред маърамат. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Балҷивон дар деҳаи Деодор гуфтагӣ ҳастае соҳиби шаҳри, яъне ки ҷамоати Балҷивон, ноҳияи Балҷивон, деҳаи Деодор. 20 сотиқ замин ҳастае дӯстони азиз ки об ва свечам ҳастае мегад. хоб тақрибан мегад ки ҳамаш ҳамдида 100 та ҳамсоя мегад зиндаги дорад, яъне ки 100 оила зиндаги кардааст. документам мегад дорад. нархаш мега 20 000 сомонӣ бо қайчун хай занг зада маълумотша мегирем. ду та рақам ҳастае ки ҳар ду рақамҳошон кор мекунанд ва ин рақамҳои 33 да WhatsApp доранд. дуюмаш рақамҳошон 79 рақамҳои дастишон. хоб ҳар ду рақамҳои Россия ҳастае дар ноҳияи Балҷивон, деҳаи Деодор. нархаш бениҳоят арзон ҳастае. ҳамсоя гирд ва нашда одамо зиндагӣ доранд. хоб кадоме ки мақсад ки занг харидор ки бошед бо занг занед маълумотша гирем ва инчунин документам мега дорад. илтимос мега фақат харидори аниқ занг зана, беҳуда мега нороҳат накунад, чунки одамони коргари нархи арзон рақаму маърамат занг занед аз Балҷивон замини арзона харем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки аз шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ хоб тарафи гаравзавод гуфтагӣ ҳастае соҳибуш поёни корво кӯчаи гаравзавод да. обшим 3 сотиқ замин ҳастае ки мешавад ки 2 сотиқшам када гирен бо нархи камтар арзонтар. хоб 4 дар, яъне ки 3 дар дига хона дорад ки бо обсветаш хонаи калон ва якта магазини 7 ба 3. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳастад дӯстони азиз. нархаш 375 000 сомонӣ ҳастае бо муомила мешавад. агар ки 2 сотиқ кади ҳисоб кунед нархаш мега камтар бо арзон мешавад. агар ки ҳамин обши гиренша нархаш 375 000 сомонӣ ҳастае аз шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи гаравзавод. 3 дар хона, ошхона, баня бо якта магазини 7 ба 5 дорад. хоб агар шахсоне ки мехарен мақсад ина бо маълумотша гирем бо хона ду ошона мешавад. болош мага монолитам дорад. хоб ин рақамҳошон ҳаст. рақамҳои вавилон имо WhatsApp дорад. метавонед ки занг занед ки дар WhatsApp имошон занг занед маълумотша аз худашон гирем. ва навора то охираш тамошо кунед. лайкотона фаромӯш накунед гузоред ва дӯстони азиз илтимос ки силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе
дар тарафи Гипразем, яъне ки Гарадо Гипразем дар кӯчаи Навбаҳор. Духонага квартира астае ки дар шашум ошина қарор дорад, ки доми чанд ошина намедонам 9-10 дар шашумаш қарор дорад. Лифтам дорад 50 квадрати метра. Духонага дар шашум ошина 50 квадрат бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ, ремонтҳои сос, обсветчам мега ҳастае ва лифташ 100% кор мекунад. خب نرخ کвартира мега 340,000 сомонӣ аст. бо савдо дора мега. шахсоне ки мехаранд омода аз пеш бинам, маъқул шуд муомила мекунед. 340 савдо дорад. ва дӯстон азиз, агар шумо там хали квартираи фурӯшӣ, хона, замин, чизе ки мошин боша марамат рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. Лайкора фақат илтимос ки ба хотири меҳнати мо гузорем ва навора то охираш тамошо кунед. аз кадом шаҳри ноҳия ба шумо хона, замин дар кор ки бошад дар таги видео нависед. агар ки мо аз фурӯшандаҳо ёфтем, ба шумо дар видеои оянда пешкаш мекунем. лайк занед ва навора тамошо кунед то охир. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки сехонагай қарор дорад дар шаҳри ҳисорда дар шарора мега соҳибуш. сехонага квартираи бардорон ки дар якум ошина 70 квадрати метра. дар якум ошина сехонага балкони калонш кати дӯстон азиз ва якум ошина подвалшам қатъин аста, яъне подвалам дора, обшам качайка, яъне ки круглый год обуш бепулай мегад, обуш ҳастае. ва тага термоси 100 литра мега аста дӯстон азиз. хайр ремонтам хубай барои зиндагӣ ҳастае. давоми маълумотош мега тариқи телефон. нархи квартира 260 бо муомилаи хуб дорад. сехонага шаҳри ҳисор шарора дорад. хоб ина рақамошон астае. тисел кор мекунад. шахсоне ки лозим ки бошад марамат бо занг занед ва боқимонда маълумотша аз худашон гирен. сроча мега бо савдои хуб дорад. марамат метавонед занг занед. мегзарем ба наҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ гуфтага аст. дӯстон азиз, тарафи кӯчаи гуравзавод дарое ки поёни корвон гуравзавод роҳи гуравзавод ёбшем. ҷои хубе мегад. хайбо маълумотча мегирем. духонага квартира дар панҷум ошина 52 квадрати метр. духонага дар панҷум ошина 52 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ дорад. хоб ҳоҷатхона мега аделняй, баняша мега аделняй. хоб бо тамоми чизи чораш мега таҷҳизотҳои зиндагӣ кати. хайбо маълумотча мегирем ва нархаш мега 350,000 сомонӣ аст. бо камтар мега муомила мекунем. ай 350 мега бо савдо дорад. ин рақамошон дар поёни видео тисели нашам. шахсоне ки мехарем бо маълумот занг занед ва маълумотша дӯстон азиз гирин. ва аз кадом шаҳр ноҳия ки ба шумо хона, замин ки лозим бошад нависед. агар ки мо ёфтем ба шумо пешкаш мекунем. боз такрор мекунем ки лайк кардем, хезанем фаромӯш накунед. фақат дӯстон азиз инами видеоро ибора илтимос ки подписаш кунед. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри бохтар дар теца назди литсей орио. духонага квартира астае ки дар панҷум ошина қарор дорад. 60 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ дорад. хоб дар шаҳри бохтар астае. теца назди литсей орионо гуфтага аст дӯстон азиз. хоб 60 квадрат мега духонагай. хоб хай бо маълумоти пураша мегирен. парда, марда, кухни, гарнитур ҳамаш қатиш меиса. документашам 100% аст. нархаш 300 бо муомила мешавад. ремонтҳои нави замонаи карда ҳамаи шароитҳои зиндагиро дорад. нархаш 4300 бо муомила дорад. хоб ина рақамҳои ва видеони соҳибшон аст. кадоми даки лозим аст марамат бо занг занед маълумотҳои пураша гирем. ва дӯстон азиз, чӣ реклама дошта бошем рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи